Assalomu alaykum binandagon muhtaram. Başımı diplomi vrachirolog, androlog, xirurg, vrach-diagnostika diagnostika yo'ldosh. Binandagon muhtaram. Мы именно операция имплантация паллопротезной головы члена кардим дар шахри Ташкент. Ин хел операция мо дар шахри Москва, Ташкент мекунем, дар шахри Самарқанд ва имрӯз ҳам ҳамин хеле як бемор аст. Бемор дар мобайни 6 сол ҳамхобагӣ карда натонистагӣ. ҳамхобагӣ мекунад, пеши узви занида рафтагида хоб мекунад, мардонагиш. Барои ин маҷбур шудем бемор ба имплантация монем. Ман медонед дар интернет бисёр видеоҳоро мебинам, тамошо мекунам. Одамо бисёр ҳамин касалода ваъдаҳои калон метиҳад. Ки ҳамин операция кунем соз мешавед, 10 минутда 1 соатда муаммо хал мешавад. На самом деле медицина хеле нест. Медицинада ҳамин чиз аст ки бояд мо якум беморда агар асос бошад операция кунем. Ин якумш. Даже асос бошадам ҳамин беморда ҳама докторо проверка кардагим. Мисол мана ин бемора мо чиқар обследовать кардем. Анестезиолог, кардиолог, кардиограмма, ҷигариша, гурдоша. Агар ба кӯтоҳ ба тоҷикӣ гавзидем, айсариш то поёниша, то почаша проверка кардем ки мо ин операцияро общий наркоз қатъи мекунем ки вақти операция проблема нашавад, организм нормально кор кунад. Мана мо команда қатъи кор кардем, ҷида анестезиологу, команда ҳамин хел сар мешавад ки ин значит анестезиолог то санитарка, хирург, ассистирующий хирург, ҳамаш ҳамин команда қатъи ҳамин операцияро мекунем. Яъни вақти операцияда худохоҳад ҳамин команда бошад, соз мешавад. Ин якумш. Дуюмаш ҳамин хеле операция агар на самом деле асос доштагӣ бошем, мо бояд кунем, ира муаммо хал мешавад. Лекин ҳама вақта мо ҳамин операцияро бисёр касалоба отказ метем. Барои чи? Мана як бемор омад, мисол ваъда асос ҳастай, мардонагиш вообще намехезад. Лекин дар мобайни мо вақти проверкада обследование фаҳмидем ки ира дилашда проблема ҳастай, дилашда проблема ҳастай, сахар диабет, декомпенсация додагӣ ва анестезиолог нагирифт. Гуфт ки мо ира бигирем вақти операцияда мумкин ба ҷое ки мардонаги хезон гуфтам худаша хоб мекунем, хобаш бисёр мешавад, яъни мурданаш мумкин аст. Яъни мо летальный исход мегем, барои ҳамин ба отказ кардем, нагирифтем. Барои ҳамин ҳама чизе ки шумода муаммое ки ҳастем, мисол ҳамин заифӣ агар мо гап занем, ира 1 соатда муамморо ҳал кардам, мо пеша аз аввали шуморо чанқа обследование мекунем ки мефаҳмем, якум ҳаракат мекунем ки якум дору қатъи шуморо табобат кунем. Мо тарафдори ҷарроҳӣ нестем. Худам ҷарроҳман, лекин тарафдори ҷарроҳ нестем. Барое ки дар ҷарроҳӣ ҳамин чиз астае ки аз ҳама зури ҷарроҳ самая лучшая операция не сделанная операция. А ҳама зури ҷарроҳӣ ҳамин накардаги ҷарроҳӣ. Ҳамин ҷарроҳиро накунем, значит зур ҷарроҳ. Барои ҳама принципи ҷарроҳӣ ҳаминтай аст. Яъни ту операция агар кардани боши, лекин бе операция ҳамира табобат кунӣ, ту зур ҷарроҳ. Ман ҳамин принцип қатъи кор мекунам. Яъни як бемор омад, унда вайда дар мобайни 6 моҳ ҳамхобагӣ карда наметавонад. 6 моҳ шудааст, оиладор шудааст, лекин ягон бор ҳоли ҳамхобагӣ накардааст оилаш қатъи. Фарзандам нест. Лекин дору обследование натоварӣ кардаги, дору нормально нахӯрдаги, мана дору нависта ҷавоб додем ки сразу набошад имплантация ба михили операция тайёр буд. Барои ҳамин бинандагон муҳтарам, мо ҳаракат мекунем, ҳама вақт асос бояд бошад ва ин кор ҳалол бояд бошад. Барои ки асос бе асосиро кор кунем, ҳалол намешавад, ага ин чиз дигар аз дигар чиз барака намеёбем. Барои ин бинандагони муҳтарам, мо гуфтанӣ ҳастем ки ин операция дар 1 соат мана шуд, 1 соатда мо муамморо ҳал кардем, мардонаги хест, ҳамаш идеални, лекин асос бошад, ина мекунем, асос набошад намекунем ва албатта ина дар приём ки қабули ман мебиёд ҳамаш аниқ мешавад. Ба мо обу нашавед, дигар дӯстонтон қатъи ҳамин бифаҳмед, нишон диҳед ки ҳамин хеле операция аст, ҷарроҳие ки мардонагиро мехезонад, мардонагиро ракета мекунад, ҳамино қатъи поделиться кунед ва комментарияда саволтон бошад, нависед. Саломат бошед.